дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни таърихии мамлакат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар ин шаҳри саноатии кишвар наздики 400 адад иншоотҳои гуногун бояд сохта ба истифода дода шавад. аз рӯи маълумотҳои шӯъбаи меъморӣ назди мақомоти маҳаллӣ то имрӯз 322 адади он марҳила ба марҳила ба истифода дода шуда дар 60 адад иншооти боқимонда кор дар ҷараён аст. ин ҳам бошад хонаҳои баландошонаи 12, 13, 15, 16 дуҳуҷрагӣ, 3 ҳуҷрагӣ, 4 ва 5 ҳуҷрагӣ, марказҳои савдо, боғи марказии шаҳр, дар ҷамоату деҳот бошад бунёди майдончаҳои варзишӣ, кошонаи ҳуст, сарtaрошхона, ҳаммом ва ғайраҳо мебошад. дар боқимонда иншоотҳо корҳои сохтмонӣ мо маром идома дошта иншоотҳои мазкур дар марҳилаи анҷомёбӣ мебошанд. дар арафаи иди ҷашнҳои навбатӣ мавриди истифода қарор медиҳанд. иншоотҳое ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта истодаем, корҳо бо сифати баланд рафта истодааст. иншоотҳое ки дар ин ҷашн мавриди истифода қарор медиҳем сарсолаҳо ба мардум хизматрасонӣ менамоянд. иншоотҳои ҳаётан муҳим корхонаҳои саноатӣ ҳам ҳаст, бунгоҳҳои тиббӣ, муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ, биноҳои баландошона, биноҳои маъмурӣ, ҳама намуди биноҳо дар мо мавҷуд аст. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳама иншоотҳое ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтаем, ҳамаашро пурра мавриди истифода қарор медиҳем. бахшида ба ин ҷашни таърихии мамлакат кормандони идораи замин ва корхонаи фаҳрии давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Турсунзода низ дар ин самт корҳои назаррасро ба анҷом расонида саривақт ҳуҷҷатҳои ҳуқуқи истифодаи заминро ба соҳибкорон барои бунёди иншооти таъиноти гуногун дастрас намуданд. оиди ҳуҷҷатгузорӣ намудани иншоотҳои ҷашнӣ дар шаҳри Турсунзода қариб пур иншоотҳои ҷашние ки дар соҳибкор аз тарафи соҳибкорон сохта шудааст мавриди ҳуҷҷатгузорӣ қарор дода шуда соҳибкорон пурра бо шаҳодатномаи ба қайдгирии ҳуқуқ ба моликият таъмин гардиданд. кумитаи идораи замини шаҳри Турсунзода дар қатори дигар корхонаву идораҳое ки дар шаҳри Турсунзода фаъолият доранд бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сармашқи кори ҳаррӯзаи худ дониста ҷашни истиқлолиятро бо як сари баланд бо дастовардҳои назаррас пешвоз мегирем. маврид ба таъкид аст ки соҳибкорон ва шахсони ватандӯст дар шаҳри Турсунзода ба иқдому tashabbusҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои ободониро дар деҳот ва маркази шаҳр вусъат мебахшанд то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо дастовардҳои назаррас ва шукӯҳу шаъомати хоса истиқбол карда шавад. гиду атрофи шаҳр дар доираи тадбирҳои ободонӣ бо дарахтони сояафкан ва гулҳои рангоранги мавсимию ҳамешасабз оро дода шуда намои шабонаи кӯчаҳо бо насби чароғакҳои равшанидиҳанда ба симои шаҳр зебогии дигар замм намудааст.